созмони милали муттаҳид 30 сол аст ки дар тоҷикистон дар шарикии зич бо ҳукумати ҷумҳурӣ ва шарикони байналхалқию миллӣ фаъолияти пурсамар дорад. ҳамкориҳои мутақобилан судманди тоҷикистону созмони милали муттаҳид дар сатҳи муносиб қарор дошта, он қариб ки дар тамоми самтҳо пайваста дар ҳоли рушд аст. бахшида ба 30 солагии фаъолияти созмони милали муттаҳид дар тоҷикистон бо иштироки намояндагони соҳаҳои гуногун чорабинии бошукӯҳ дар осурхонаи миллӣ баргузор гашт. созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои тахассусии он ҷиҳати татбиқи ҳадафҳои стратегӣ аз ҷумла дар доираи стратегияи миллии рушди тоҷикистон то соли 2030 фаъолона мусоидат намуда дар рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии кишвари мо саҳми арзанда доранд. ҷумҳурии тоҷикистон нақши созмони милали муттаҳидро дар мусоидат ба таҳкими сулҳу субут, инчунин расидан ба ҳадафҳои рушди устувор назаррас арзёбӣ менамоянд. тоҷикистон ҳамчун узви комилҳуқуқи созмон дар татбиқ ва роҳандозии рӯзномаи оби созмони милали муттаҳид, татбиқи ҳадафҳои рушди устувор, пешгирӣ аз тағйирёбии иқлим ва ҳифзи пиряхҳо иштироки фаъол дорад. дар даврони узвияти кишвар дар ин созмони пурнуфуз якчанд ташаббуси ҷаҳонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷумла эълон гардидани соли 2003 ҳамчун соли оби тоза, солҳои 2005-2015 даҳсолаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, соли 2013 соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об ва даҳсолаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 аз ҷониби ҷомеаи ҷаҳонӣ мавриди истиқболи гарм қарор гирифтааст. ҷумҳурии тоҷикистон ҳамкории густурдаи худро бо созмони милали муттаҳид ва ниҳодҳои тахассусии он ба мақсади бунёди ҷаҳонии амну ва қобили итминони комил барои наслҳои оянда идома хоҳад дод. гузориши Саидаи Раҳимӣ, Хабар, Ҷаҳонамо.